бинандагони азиз, чуноне ки мову шумо хуб медонем, оббозӣ яке аз шуғли писандидаи кӯдакону наврасон ба шумор меравад ва албатта дар фасли гармои тобистон талабот ба оббозӣ бештар мегардад ва риояи қоидаҳои оббозӣ ҳатмӣ мебошад. Вале мутаассифона ҳастанд ашхосе ки ба ҳаёти худ хавфу хатареро эҷод намуда дар ҷойҳои манъшуда ба оббозӣ машғул мегарданд. бо фаро расидани фасли гармо ва оғози мавсими оббозӣ дар ҷумҳурӣ хатари ғарқшавии одамон бахусус наврасон ба миён омада, он боиси ташвишу изтироби зиёд мегардад. Имсол мавсими оббозӣ дар ҷумҳурӣ аз 1 июн оғоз шуд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрвандон ва меҳмонони мамлакатро ба ҳушёрӣ ва эҳтиёткорӣ даъват менамояд. Бо боло рафтани ҳарорати ҳаво ва оғози мавсими оббозӣ, сокинон ва меҳмонон бояд хеле эҳтиёткор буда ҳангоми оббозӣ дар рудхонаву кӯлҳо ва ҳафзои шиноварӣ қоидаҳои бехатариро ҷиддан риоя намоянд. Барои рух надодани ҳодисаҳои нохуш ҳангоми оббозӣ ба сокинону меҳмонон чанд маслиҳат ва тавсияҳо дода шуданд. Аз ҷумла пӯшидани камзулчаҳои наҷотдиҳӣ ва омӯзонидани шиноварӣ ба кӯдакон, дар ҷойҳои муайяншуда оббозӣ кардан, беназорат нагузоштани кӯдакон ва дар ҳолати мастӣ вориди кӯлу дарёҳо нашудан. Тавре иттилоъ дода шуд, масъулони кумита бо оғоз гардидани мавсими оббозӣ бо сокинони минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ мулоқоту суҳбатҳо анҷом дода ба онҳо қоида ва маконҳои оббозиро шарҳ медиҳанд. Беш аз 1 моҳ аст ки фасли гармои тобистон ҳукмфармоӣ мекунад. Чун фасли гармои тобистон аст, талабот ба оббозӣ бештар мегардад. Оё аз оғози мавсим ҳолати ғарқшавӣ ба мушоҳида расид ва ин ҳолат мегуфтед дар кадом минтақаҳои кишвар бештар ба мушоҳида расид? Расман мавсими оббозӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 июн оғоз ёфтааст ва шумо дуруст қайд намудед, 1 моҳи фасли гармо паси сар шуд ва албатта рӯз ба рӯз баландшавии ҳарорати ҳаво водор месозад ки инсон ба назди об наздик шавад ва яке аз шуғулҳое ки кӯдакон ва наврасон хеле дӯст медоранд, ин ҳам бошад оббозӣ мебошад ва дар ин асноб бояд қайд намуд ки дар ҳолати дуруст истифода бурдани ин неъмати бебаҳои табиат, албатта барои худи рушди инсон ҳамчун нерӯи нав, махсусан ба худи организми ҷавон як қувваи нав мебахшад, лекин дар ҳолати вайрон намудани қоидаҳои бехатарӣ дар назди будубошти об ё ин ки махсусан ҳангоми шиноварӣ, ин ба як манбаи марг мубаддал мегардад. Мутаассифона бояд қайд намуд ки аз аввали сол то ба имрӯз дар обанборҳои ҷумҳурии Тоҷикистон 86 нафар шаҳрвандони мо ба ҳалокат расиданд дар натиҷаи ғарқшавӣ ки аз ин теъдод 40 нафарашонро ин кӯдакон ва наврасон то синни 16 ташкил медиҳанд. Ва агар мо аз 1 июн то ба имрӯз мушоҳида кунем, пас шумораи ғарқшудагон аз 30 нафар зиёд аст ки шумораи зиёдаш ҳам мутаассифона бори дигар такрор мекунам, ин кӯдакон ва наврасон мебошанд. Ва яке аз сабабҳои асосии ғарқшавии шаҳрвандон, махсусан кӯдакон ва наврасон, ин оббозӣ намудан дар мавзеъҳое ки манъ гаштааст оббозӣ кардан, яъне риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми шиноварӣ мебошад. Ва дар ин ҷо бояд қайд намуд ки барои пешгирӣ намудани ин гуна ҳолат аз ҷониби Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳанӯз аз моҳи апрел корҳо оғоз ёфтаанд, яъне он мавзеъҳое ки дар он ҷо бештар шаҳрвандон, махсусан кӯдакон ва наврасон ба оббозӣ машғул мешаванд, дар зери назорати қатъии худи кормандони кумитаи наҷотдиҳандагон дар якҷоягӣ бо кормандони вазорати корҳои дохили мо реидҳои муштарак пайваста мегузаронем, корҳои фаҳмондагӣ ҳам мегузаронем ва дар ин ҳолат бояд қайд намуд ки аз ҳисоби худи наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз 1 июн то ба имрӯз то ба охир расидани мавсими оббозӣ дар мавзеъҳое ки бештар шаҳрвандон дар он ҷо ба оббозӣ машғул мешаванд, навбатдории шабонарӯзӣ роҳандозӣ шудааст. Аммо новобаста аз ҳушдорҳои қатъӣ сокинони ҷумҳурӣ дар чунин дарёҳо худсарона, хусусан наврасону кӯдакон ба оббозӣ машғул шуда, ҳаёти худу наздиконашонро дар хатар мегузоранд. Донистани қоидаҳои оббозӣ ва дуруст риоя кардани онҳо метавонад аз оқибатҳои ногувор пешгирӣ намояд. Бори аввал бояд дар ҳавои офтобии бешамол дар ҳолати ҳарорати ҳаво 20-23 дараҷа гарм ва ҳарорати об 17-19 дараҷа гарм будан оббозӣ намудан мумкин аст. Ҳангоми бозӣ дар дохили об аз даст ва ё пой ҳамдигар доштан тавсия дода намешавад. Дар натиҷаи анҳамин гуна роҳандозии ин гуна чорабиниҳо дар ҳудуди мамлакати мо зиёда аз 16 нафарро аз ҳолати ғарқшавӣ наҷот доданд ки аз ин шуморааш 10 нафар ин кӯдакон ва наврасон то синни 16 мебошад. Лекин бояд қайд намуд ки
танҳо бо як навбатдорӣ ва он рейдҳое ки гузаронида мешавад ин ҳолат бартараф кардан хеле душвор аст. Танҳо дар ҳолате ки агар худи ҳар як шаҳрванд ва ҷомеаи шаҳрвандӣ дар ҳамбастагӣ дар якҷоягӣ бо худи кормандони кумита ва дигар мақомотҳое ки марбут ҳастанд барои бурдани корҳои пешгирикунанда, агар мо ин корҳоро боз ҳам ҷоноб накунем ва якҷоя кор накунем, барои муваффақ шудан ба он мақсадҳое ки мо гузоштаем ба душвориҳо дучор мегардем. Барои чӣ? Барои ин ки на ҳамаи обандборҳоро мо метавонем ки дар зери назорат гирем. Дар ҳудуди мамлакати мо зиёда аз 900 дарёҳо ҳастанд ки бештар кӯдакон мутаассифона дар ҳамин мавзеъҳо обозӣ мекунанд. ё ин ки дар назди каналҳои сунъӣ, ё ин ки кӯлҳои сунъӣ дар он ҷо ба обозӣ машғул мешаванд ки дар он ҷо ягон шароите барои шиноварӣ намудан ё ин ки барои истироҳат намудан нест. Танҳо шабонарӯзи гузашта он маълумотномае ки ба худи кумита ворид гаштааст, дар ҳудуди мамлакати мо 3 факти ҳолати ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст ки ҳар 3 факташ ин кӯдакон ва наврасон то синни 16 мебошад. тибқи иттилои кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар мавсими ҷорӣ дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои бехатарии обозӣ беназоратӣ аз ҷониби падару модар 86 нафар шаҳрвандон ғарқ шуданд ки аз ин шумора қисмати зиёдашонро кӯдакон ва наврасон ташкил медиҳад. Бояд қайд намуд ки имрӯзҳо дар кишвар мавзеъҳо ва ҷойҳои махсус барои обозӣ намудани насли наврас ва насли калонсол бо шароити муосир фаъолият мекунад ки ҳангоми оғози мавсим кӯдакону наврасон ва калонсолон барои обозӣ намудан метавонанд аз ин маконҳо истифода намоянд. ҳолатҳои мазкур бештар дар кадом минтақаҳо ба мушоҳида расид? Бояд қайд намуд ки таҳлилҳое ки дар кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҳаст нишон медиҳад ки мутаассифона бештари ҳолатҳои ғарқшавӣ ки ба марг дучор шуда истода шаҳрвандон дар ҳудуди вилояти Хатлон ба чашм мерасад. Ин зиёда аз 60%. Барои чӣ? Барои ин ки аз ҷои ҷойгиршавии ҷуғрофӣ вилояти Хатлон ҳудудан хеле калон аст ва дуюмаш оне ки бештари ноҳияҳои вилояти Хатлон ҳарорати ҳаво назар ба дигар вилоятҳои ҷумҳурӣ ва ноҳияҳо гармтар мебошанд. Аз ҳисоби махзанҳои обии вилояти Хатлон бой мебошад ва дар он ҷо мутаассифона бояд қайд намуд ки шаҳрвандон бештар ба обозӣ машғул мешаванд, кӯдакон дар он ҷо ғарқ мешаванд. Аз шумораи умумие ки дар худи ҷумҳур яъне 86 нафаре ки ғарқ шуданд, зиёда аз 60 нафарашро ин дар ҳудуди вилояти Хатлон ба қайд гирифта шудааст ва дар он ҷо ҳам бояд қайд намуд ки ҳам дар ҳудуди он ноҳияҳое ки гирду атрофи шаҳри Бохтар аст ё ин ки ҳудуди ноҳияҳо шаҳрҳои худи шаҳри Кӯлоб, дар он ҷо наҷотдиҳандагон шабонарӯз дар назди обандборҳо навбатдорӣ мекунанд. Он рейдҳое ки дар якҷоягӣ бо мақомотҳои дахлор мегузаронанд ва он лавҳаҳои иттилоотие ки лозим ҳаст барои насб намудан дар назди ин гуна махзанҳо, ин гуна лавҳаҳо насб шудаанд, махсусан дар назди дарёҳои бузургтарин, ин ҳам бошад дарёи Панҷ, дарёи Кофарниҳон, дарёи Вахш, дар он ҷо насб гардидааст ки дар он ҷо иттилоот омадааст ки дар он ҷо обозӣ намудан манъ аст. Лекин бори дигар бо таассуф бояд зикр намоем ки на ҳамаи шаҳрвандон ба ин гуна огоҳӣ гӯш медиҳанд, назар меафкананд ва аз ҳама аломовараш оне ки падару модарон нисбати ҳамин гуна ҳолатҳо гӯё ки бетараф ҳастанд. яке аз маконҳои барои шиноварӣ муносиб ин муассисаи давлатии маркази хидматрасонии обшорон дониста мешавад ки имрӯзҳо фаъолияти худро дар сатҳи баланд бароҳ мондааст ва сокинони пойтахт бо ҳамроҳии наздиконашон ба ин макон омада истироҳат менамоянд. Албатта ин макон барои омӯзиши шиноварӣ махсусан ба кӯдакону наврасон мусоид аст. Ҳамзамон дар пойтахт мактабҳои шиноварӣ низ фаъолият менамоянд ки кӯдакон метавонанд бо кӯмаки мураббиён нозукиҳои шиновариро аз худ намоянд. Илова бар ин мутахассисони соҳаи тиб обозиро барои ҳар як нафар мусбат арзёбӣ намуда изҳор медоранд ки шиноварӣ барои мустаҳкамии хотира манфиат дорад. Умуман барои ҳарчи бештар пешгирӣ намудани ҳолатҳои фавқулодда аз ҷониби кумитаи мазкур чӣ қадар корҳои фаҳмондадиҳӣ, рейдҳои махсус гузаронида мешавад? Тибқи нақшае ки аз ҷониби раиси кумита ба имзо расидааст, ҳанӯз моҳи марти соли 2024 оид ба пешгирии ҳолати ғарқшавӣ ва бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ дар асоси ин нақша гурӯҳи кории байни идоравӣ ба тасвиб расидааст. Яъне ин на танҳо бурдани рейдҳои муштарак бо кормандони вазорати корҳои дохилӣ, худи кумитаи кор бо ҷавонон, балки дар ҳамбастагӣ бо худи вазорати тандурустӣ, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи кор бо занон, кумитаи кор бо ҷавонон
ҳокимиятҳои маҳаллӣ, яъне дар байни аҳолие ки дар он ҷо мо мушоҳида мекунем ки бештар аз ҳисоби худи гӯем ки шаҳрвандон ба ҳолати ғарқшавӣ дучор мешаванд, дар он ҷо бештар корҳои фаҳмондадиҳӣ то охири мавсими обозӣ баргузор мешавад пайваста, новобаста аз оне ки масалан кадом рӯзи ҳафта аст, рӯзи истироҳатӣ аст ё ин ки масалан рӯзи корӣ аст, дар он ҷо ин гуна корҳо амалӣ мешаванд. Ва албатта бояд қайд намуд ки ҳадаф ягона аст. Ҳадаф ин ҳам бошад пешгирӣ намудани минбаъд пешгирӣ намудани ҳолати ғарқшавӣ махсусан вобаста ба марги шаҳрвандон. Дар ин ҷо бояд ҳам як қоидае ки хеле оддӣ аст, қоидаҳое ки хеле оддӣ аст, онҳоро риоя намуд. Ва дар ин ҳолат ҳар як шаҳрванд метавонад ки аз ин гуна ҳолат дур бошад. Ин ҳам бошад пурра риоя намудани қоидаҳои бехатарӣ, обозӣ накардан дар мавзеъҳое ки манъ гаштааст. Баъдан ҳамагӣ аз 1 соат зиёд обозӣ накардан, новобаста аз оне ки ҳарорати об чӣ гуна аст, паст аст ё баланд аст. Мо тамоман тавсия намедиҳем дар дарёҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба обозӣ машғул шудан. ҳамчунин волидонро мебояд ки фарзандони худро ҳангоми ҳузур доштан дар лаби дарёву кӯлҳо беназорат нагузоранд. ҳатто дар ҷойҳои муайяншуда низ ба онҳо таваҷҷӯҳи хоса диҳанд ва бо дарки баланди масъулият ҳамеша онҳоро назорат намоянду ҳаёти фарзандонашонро зери хатар нагузоранд.